ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба влоги имрӯзаи мо. Инҷа ма таргови сентр омадам, чемодан вибират кардестам. Инашайнаш хушрӯ, инашайнаш. Имшаб билет дорем худо хоҳад. Соати 2 шав 2:45 ай Екатеринбург мепарем иншоалло. Полет ай Екатеринбург меша. Прямой ай Тюмень наёфтам. Ҳастай посадка через Хуҷанд. Ма гуфтам рост душанбе мерам, баъд ай душанбе худо хоҳад Хуҷанд. Кайк корома тамом кардам. Барои конференсиям рафтестам духтаро. Очамам қатъи мерава, зиқшидагия ягон моҳ меиста, баъд мебиёя қафои мама, ягон 10 рӯза худо хоҳад рафтанем. Ина нигоҳ кунед, подсветаш як рюкзак ёфтам. Якта ҳамун ҷои чизмонӣ дошта, якта замок. Барои документмониву мақсад як чизи кӯдака мемонӣ, камтар неудобни. А так ба зебаки подсвети хушрӯ маъқулам шида. Ами як тавайки дора замок, аминаш камтар неудобна. Инам хел духтарои хушрӯ, дуо кунед ҳаққи мо ки соқ саломат рафта дар ватан расем. Чихел ки гуфтам Нодирҷонро мебарам, Нодирҷон меиста, барои ами як ҳафтаина, ами 10 рӯза иншоалло ки рафта мебиём. Ина нигоҳ кунед духтаро. Рюкзакчаи хушрӯ яки якта амин ҷои вай дора. Агар документҳои андози инҷа ягон чизи кӯдака, оба, як памперсча мегири, як салфетка мегири, як ҷоя ҳамаш намешавани тоай. Неки удобни зур будай бинед духтаро. Барои путешествие, барои кӯдакои калон дошта боши, агар ҳар якадомаш рюкзакои хича мегири, ай хел дар рюкзаки худо чизе дар корита мегири меирай. Ина янамуди дигаша интихоб кардам. Дута ҷо дора, якамашта метавони беmalol документҳо тамони, диgamашта чизои кӯдака, памперс, амин салфетка ва об ҳама чи пур мекунӣ. Бар рафтӣ. Ина бо замокча пешита доштай. Ягон калита мемонӣ, телефонта мемонӣ, кашлёкта мемонӣ. Инҷа духтаро ма вай омадам. Метрополис. Ба пути магазина ёфтем, дар омадам. Шоколад гирам меқа. ҳамин рӯзи рафтан беҳад рӯзи амин серкорӣ меша. Ҳама чиза ма ҳамин рӯзи охир намондагиам. Рафта чемодан гирифтам, кӯда обув гирифтам. Ина гӯям шоколаду майдачада чизе ки мебурданиям. Ҳамаша як. Ина духтаро харид карда омадаем, шукри худо ки ҳамаша успет кардам. Кӯда обув гирифтам. Нозия Нодирҷонда ҷиянчамда гирифтам якта кроссовки. Инами рюкзака гирифтам. Ина нархаш 3860 рубл. Беҳад хушрӯ, удобни, маъқулам шид. Чемодани калона 16000 чанд буд, 8590 гирифтам. Ана кӯдакода обув гирифтам, Нодирҷона ки намебарам. Инда обуви ғавси зимистона гирифтам ки почкаш ханак нахра. Вай солангиш ҳастаю. Камтар хиёл мекунам ки почакша айкадеста ҷиқидестай. Ана Нозияда кроссовки ам хел уқа вай бад ғавси бад пашмдори бад нагирифтам, барои ки Тоҷикистон хай гармай. Барои ми рафтан гирифтам ша. Барои ми раҳ рафтан омадан. Инора ҷиянчамда гирифтам. Ой шагилда. Свет дорад ай Нозия ва ай ҷиянам свет дорад, хел хушрӯ. Инҷа майдачада хай шоколад гирифтам. Камтар банан барои раҳ кӯдакода. Тамошобинони азиз, мо инҷа раҳ баромадем. Соати 5 чанд буд. Шавҳарам бурда то Екатеринбурга мемонам. Иншоалло ки айс омадан рост билет Тюмень мегирам. Раҳда як 5 соат 4 соата раҳайда то Екатеринбурга. Мошинкати. Мо аэропорта растем. Нос? Обучи? Мы в зал ожидания даем. Смотри, там самолет вон там. Видите? На самолете съемка, конечно.
Смотрите, самолет. Такой классный. فقط بدي أكلم ساعات ودي مليتات مققة وزاقش نفسي Много путь. اخترقوه عمرو يستفيد ايه ايه اخترق ديريكتور منى اخدش تخرج تستاهل بري كونفرنس يا نفسه يوم تمين دبله Мама, почему почти не светится? Мам, а смотри, что там голубые? Мам, что там такие голубые? это фары Ну давай уже свети. Полетел? Ой, летит. ماما دايما رسم الحمد لله صح سلامات شكرا پروردگار Добро пожаловать, Шенбай. Целях вашей безопасности информации не мебрем такси мегре мерим наше приглашение к выходу. Температура воздуха в аэропорту такси мегрем то сразу на время 6. نختارم ما اومدیم فرامدیم ساخت سلامت الحمدلله لوطن اینجا багажомون аж дадорим оку Назия, как и Назия. Все хорошо? Как летать? Нормально? Обучаховый. Аэропорт. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسقم دهرا طريق تقال العثار العظام به Салом алейкум дӯстони азиз. Инҷа айбан чанд рӯз гузашт. Сағу саломат омадем растем. Хешта буру аҳли байда дидем. Ана инҷа бозор рафтистем хати хоҳарма ҷиянчам. Оишагали холаш инамин духтарак 5 солаҳай. Ҷанима чанда сура 7 сура 8 сура медона. Чиқа дона чай. Чашм нарасаша. Ана якта ҷиянак дорам, ҳамин якта ҷиянам, духтари хоҳарам. Ҳоли бачаҳомона зан додагӣ нестем, келин надорем хонада. Чанд кас нависта келин ёфтем, келин кофтеса буден. ин бачаҳои ҳозира нозу бозшон бисёр иш маъқул не ва иш маъқул не. хулосага падхадиаш чи вариант наёфтем. ҳоли кофтестем худо хоҳад хачон биёян вибират кунан бинан ядигаришона баъд мо тӯй кана давдав кана иншоалло. Сами главни ами хачон ядигаришонда маъқул шаванд, ба дилшон биёванда, барки ҳаётай ба интихоби ма ва ба интихоби очам намешава. Бояд ки ҳамон бачаҳо хачон интихоб кунанд. Ана
ҳозир бозор мерем иншоалло якта коляска Абдулло дагира мегум ки серавно кӯдак раҳ рафтестаю монда меши камера серавно мебардориша вазличтагия коляскаи хича мевардум мешиду калонтари вазмин буд вай инҷа ягум хел сабукаки ҷамъ мештаги мегирам худо хоҳад даиҷа минен духтаро донагиҳои ватан писта нархи ҳамо Россия 160 170 1 килош 140 150 гар чанд намудай нархошонам чанд гӯем нарх донаги беҳад қиматштай Тоҷикистонда яч мебарам мегӯи ҳамон нарх гӯем нархи Россия ҳами чумендаам тоҷико бисёр мефурӯшанд баъзада ай ҳама ҷои ватан мебаранд ҳама донагира бисёр вақт ҳаможа мегирам айҷа бухар ин чизи вазвина раҳ кати бар вая учи ҳамҷа мебари мехариду 15 нархошон як хелай иқа азоб каштагит мемуна айра кашида бурданат мемуна ха 1 кило пиставо иншалло ки кам кам мегирам ки хе бисёр гирифта намерам ҳамҷа ҳастай ҳамаш Абдулло да ята коляска гирифтам ҳамун свети сери дар хонам хеле коляска дора вай хай калонтарая нархаш 400 сомон сабка кишро мо бозор биромадем майда чедомон гирифтем зидар кора не Абдулло ҳам қағам дод да кроссовки гирифтам шапка гирифтам Абдулло ма бача ҷон нигоҳ кунед ҳам қағам метияки Oyşa ayş güzarond. Ha? Yani xishma buni. Hey, shime ko'yta assalom bugun. Assalom qilin. Namiyo. Ja xolam neja kor mikna pesham korxonayam omadem, oz boyad biroya. Xolam bilan bad merim. Borum alfabeli giriftim, ne yak vay xaridim baxtma. Bez rukavka. Ne borum alfabeli giriftim. Xarida kodagi mebin hamma girdi kolyaska pur. Так, немаш да уҷай. Немаш да пакет кардем. Крафтам бигирим бояд, уса. Айс мебра. Тамошобинони азиз, инҷа мехоҳам ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Дар комментарий навистам ки чӣ ба падар модар аввал роҳӣ накардани худшон рафтан шавҳардон ҳаҷ. Иншоалло дар ният ҳаста ки роҳишон мекунем, дар насиби тақдиршон боша, мераванд зиёрат мекунанд хонаи худованда, тоати ибодат кардан мебиёянд. Ана паспорти расискишона гиранд, хисарам иншоалло як ҷоя қати хиштомана мераванд. Ва дар ягон ҷои қуронам омадагӣ нестае ки бояд аввал падар модар роҳӣ кунӣ, баъд худат равӣ. Баъд якчанд кас навистанд ки хиштомантон чӣ ба кор мекунанд вақти дамгирӣ шонай. бовар кунед ин гапа бачаҳошонам мегӯянд, марам мегӯм. Неки худшон ба хоҳиши худшон кор мекунанд. Ягон каса маҷбур аст аз боҷакш қабида баста намешава. Ам коршон тамоман қин нестае, охи мебинем ки коршон тамоман қин нестае, мегӯм хайзи қишон мебурад. Старши поваран алҳамдулилло ки фақат контрол кардан мекарданд дар болои сари поваро. рӯзи ҳаматон бахайр духтаро. Инҷа рӯзи 18 ноябр ма айни ҳол кохи сурушта қарор дорам шаҳри Душанбеда. Камтар ма дер мондам. ай хиди қамсангир то Қурған омадам. ай Қурған ята директорам кади бо Душанбе омадем, кирта нагирифта будам, рафтам ай таргови центр Садбар кирта гирифтам. ана ҳозир худо хоҳад мерам ҷомда мешинам. Кадоме ки закреплёни золотой директора ва ё якум риядда мешина. Якум ҳамун пешта. ҳозир ман рафта ҷома ёфта мешинам. хелаш гузашт. чанд қаша ма пропускат кардам. Директорам бинед мара оварда ҷома маконам дашинон дестан. ино пешаи ма омадагӣ будан, апайсайдашона дига коркарон директорам пешаи ма омадагӣ будан. ма камтар чӣ хеле ки гуфтам дер кардам. ҳозир як ҷома ёфта мешинам худо хоҳад. сарш намедонам чӣ хеле сар шид, чӣ гузашт. неки хай давом шуда иншоалло ки тамошо мекунам. омадам дар ҳамон скамейкае ки ман мешинам. хеле сертификат мондагӣ будай. номи ман навистагӣ, номи фамилиям дар ҳамон стол Юсупова Ситора, ҳамин сертификат мондагӣ. И на зале колонии де этажа ҳам входит к награждению новых золотых директоров Фаберлик Таджикистан. Встречайте новые золотые директора Фаберлик Таджикистан. Салихова Фатима, Салихов Махмад Расул, Муминова Парвина, Султонзода Мавзуна, Кулубиева Зарина. Новые
Зарина Махмудов Курбон. Проходите. Абдулоев Аюбхон, Абдулоева Садбарк. Поздравляем вас. Поздравляем. Проходите. Встречаем громкими аплодисментами. Лидеры, подтвердившие 2 звания. Турсунова Барно, Мухаммадшуев Лазизджон. И звания. Аплодисменты. Новые золотые директора Фаберлик Таджикистан. Узбек Ушев, Абдурахманов Гаврон. Поздравляем вас. Лидеры, подтвердившие 4 звания. Юсупова Ситора, Юсупов Нейнджон. دوستانی عزیز، چقدر که دیدین ما برآمده چکوما گرفتم، سنچکوما گرفتم، نومار قطعی شوهرم گرفتن. ما سیمینی کنترکت کردیم، یا چند نفر چقدر که دیدین پیش ما برآمدن قطعی شوهرشون. شوهری ما که من آمادگی بود، که ما خدم تو قبر آمدم چکوما گرفتم. افسوس که یوتیوب یک پلتفرم کلانی هست که زن و مرد هم تماشا میکنن. برای من نخواستم ما ویدیو را دوام شمانم ابرزیت کردم. با حالی هم ما لیسنسوی کلانی بلند ای پیشه دخوات حرکت میکنیم زبانیوی نوده. Айни ҳол ма закреплёни рубиневи директором открытый званим элитния. Ами каталоги ки ма ай Россия Тоҷикистон омадам, ҳамун шабаш каталог закрит шид, звани нав гирифтам, звани элитара гирифтам. Бо худо хоҳад директорро тайёр кардастам барои звани нав, барори кор ҳамаи мо дашмодам. тамошобинони азиз, конференсиямон беҳад нағз гузашт. Биромадем ки уже торикча шида, соат 6:30 будам хел. Берун торик шида, раҳи Қамсангир ай вай хела дура душанбе 2:30 соат 3 соата раҳай. ма имшаб дар душанбе мемонам, пага худо хоҳад рӯшанӣ кади баъд мерам. бачаҷон ма телефон карда пурсидам созай. бочам нигоҳш кадасай говорада хушкна. хушрӯ хо мерам иншалло то саҳара. ана бинен чӣ хела ресторани хушрӯи фасон омадем. худо хоҳад озишта ужин мекунем. баъд ҳар як директор ба хонаи худ шагат мекунад. беҳтарин гузашт конференсия духтаро ҳамаи шумодам орзу дорам кадоме ки кор мекунанд дар компания Фаберлик ҳам хеле конференсияҳода иштирок кунена, ҳам хеле званиёра гирена, айдан ба қуллаҳои баланд расен. бонусҳои компания краи канса надорад духтаро. чанд қа ки кор кунем ҳамқа боло буромадан мегирем, ҳамқа оли бонус калон шидан мегирад духтаро. ман шукронаи худо ки ба пули компания 2 замин гирифтам дар Россия, дар шаҳри Тюмен, як дашта хона соз кардестам. ҳамаи вай пул кати мешава, пули устора мети, материал мехарӣ. чӣ қа хонасозӣ қина. ира ки ма фаҳмидам ки расходи калон дора хона. худо хоҳад кришаша задагием, друнша тоғри кардестан. як 2 моҳ 3 моҳ баъд иншалло дар план аста ки тайёр шава бояд устово кор кардестан. ана ҳоз як дани момент пули хонаи Тоҷикистон ма кор кардестам, ма ҷамъ кардестам. ягом 4-5 моҳ баъд иншалло мебиём ай душанбе. дар ниятам аста ки як квартира гирам, як квартира 2 хонагӣ, 3 хонагӣ. што бинем хеле конференсияҳо биём, хонаи худам боша ки авора нашавам. душанбе Қамсангир наравам. ами ваи худам дар хонаи худам да истам, гузаронам ваюма чорабиниёма конференсияҳоро гузаронам. бо хонаи гӯем худам гашта равам дар ҷое ки зиндагӣ мекунам. баъд дар Тоҷикистон ки хонаат боша мебиёӣ хеле мистиёқ я рӯз ду рӯз не дар душанбе мегарди, чанд қа сайргашт мекунӣ. хай намхали ниятови намхали плану духтаро ҳамаи шуморо метонед. ин чизи возможное, мо ки тонистем шуморо метонед духтаро. миннатдорӣ бе поёни хидмат ба наставница беҳтарин мерасонам. апай манижаҷон раҳмати калон ки шумо ҳастен, ки моро ба кор даъват карден. мо ҳами кора омӯхтем, нозуки кора мо дафаҳм монден. имрӯз ҳами қуллаҳо дар расидем, ҳамаш благодаря вас. инаҷа духтаро чекои ма духтаро бинен, ҳама ҳамин пуларо ма гирифтагиём. 3 завани ма даже бонусча удвоид гирифтагиём ма. ма тез директор шидам.
старши серебро шудам, бонуса удвои дод компания мада барои тест шиданам. Инами чеко да наистагиаку сифро 8000 сомона ма 16000 сомон гирифтагиям. 16000 сомона ма 13000 сомон гирифтагиям. Сета званира ма пулша удвои гирифтагиям духтара бо ина 4 та значокум додан. Ай серебряный директор, ай директор, ай старший директор, ай золотой директор. Ози дани момент Рубина закрит кардагиям. Рубина худо хоҳад иншалло бо ояндада дига званиёма закрит мекунам, мебиём получат мекунам бо ваёша значокоша чекора. ҳаме расходҳои мо духтаро айпли ҳами компания билет гирифта омадама. Як киртаки ма пушта бур омадам саҳна 1100 сомонай. Я 1100 сомони тоҷика як киртаки ма пушта бур омадам духтаро. Агар ки мо қаволи калон нагирем, ҳам қабонусои калон нагирем, ай куҷо ҳам расходо шавҳарои мо мемонанд ки мо ҳам хеле расход кунем, ҳам хел мақсад пули буҷети хонаро ҳам хел тратит кунем. пул ки ай худмон ҳастай мегирем бе ягон вай истифода мебарем. пули химонай гуфта хонам ҳам сохтестам, алҳамдулилло. пулам ба ҳамаш растестай. ҳамаи шуморо метонед духтаро, ҳамаи шумо. ақле ки худованд мада додагия, шумо дам додагия духтаро. апои азиз, модарои азиз, ҳамаи шуморо метонед ҳами корро карда. ҳам хеле олико бонусҳоро гирифта духтаро. миннатдории худмат ба ҳама коргарон мерасонам, ба ҳама директорон, ба ҳама лидерон, ба ҳама консултант, старши консултантон, виси директорон. ай ҳаматон миннатдорам ки дар командаи ма кор мекунед, шабрӯз меҳнат мекунед. худое куна ки ҳаматон ҳам хел қуллаҳо дар расти набуромада, ҳам хел чекои калон ай компания получат кунед, зиндагитона 100% дигаргун кунед лучши сторону. иншалло ки боварӣ дорам ки ҳамаи шумо ҳамин қуллаҳо да мерасед, ҳам хел чекора мегирен. ҳаматон да муваффақият барори кор, мая люби, мая команда. ҳаматона нағз мебинам. кадоме ки кор кардан мехоҳад дар командаи ма, дар WhatsApp ма нависед ҳатман.